Шабовез аз телевизиони дӯстдоштаатон. मोहब्बत दिल का सुकून है एतबार। मोहब्बत Як хирс ғорат кардааст. Аз болои ин гузаштан хеле хатарҳои зиёд дорад. Барномаи «Шабовез» ин барномаи фарҳангию фароғатӣ аст ва танҳо барои фароғати шумо. تو به من دل بستی، از چشات معلومه. من چقدر خوشبختم، همه چی آرومه. Моро ҳамроҳ бошед. 4 сол аст, ки ман хизмат мекунам. یاری منی بی وفا، از من مرو پر جفا. Меравем ба самти дигар. Ин ҷо асал пасал нест. Ядам пас омад, дар хона қапида кун. Бибиҷон, бо ин машқҳоятон 20 сол ҷавон шудед. Хайҷон, набошад, ман як тарозуву як метр ҳамроҳам меорам. خواند دلم ترانه.